моҳҳои ҳаром ва мартабаву дараҷаи он дар ислом чӣ гуна аст алло таоло ин моҳҳоро офарид ва ончиро аз хислату фазилат ва аъмоле ки хостааст ба он ато намуд ва аз ин моҳҳо шаъну шарафи чаҳор моҳро бузург ва бартарӣ дод ки онҳо моҳи раҷаб зулқаъда зулҳиҷҷа ва муҳаррам мебошанд ибни аббос раиалу анҳумо фармуд дар ин моҳҳо гуноҳонро бузург ва аъмоли солеҳу аҷру савобҳоро азимтар гардонед ва моҳи раҷаб аз ҷумлаи моҳҳое аст ки ҳар мусалмон бояд дар ин моҳ аз бисёр воқеъшудан ба мамнӯотҳо ва муҳаррамот ҳазар бикунад ва бояд дар ин моҳ корҳои хайру солеҳро бисёр анҷом бидиҳад аз ҷумлаи он чизҳое ки дар ин моҳ бояд аз он парҳез кард این خطاهایی هستند که بسیاری از مردم به آن دست دادند به مثل نماز مخصوصی ماهی رجب امام نووی این نماز را بدعت قبیه و زیشت و مزمت شده ترین این کار نامیدند از جمله آنها جدا کردن بعض روزهای این ماه برای روزه داشتن به مثل روزه روز بیستی هفتم ماهی رجب و هم جشن گرفتن آن شب با دعوای آنکه همین شب شب اسرا و معراج است حافظ ابن حجر گفت درباره روز داشتن و نماز این ماه چیزی معین در حدیث های روایت نشده است که حجت و دلیل رفشنی باشد به هر مسلمان لازم است که باید الله را به آنچه شریعت فرموده است عبادت بکند و از هر مخالفت ها و بدعت دور باشد الله تعالی فرمود به این راهی راستی من است ва ин роҳи рости ман аст пас онро пайравӣ кунед ва роҳҳои дигарро пайравӣ макунед ки шуморо аз роҳи аллоҳ ҷудо кунад ин аст он чи аллоҳ шуморо ба он ҳукм фармудааст то шояд ки шумо парҳезгорӣ кунед